нависандаи Кунибодом пайдо шуд. Прокуратураи генералии мақолаи дар сари фарзанди мардум номи ноҳияи Кунибодомро, ки бо акси таҳқиромези кам кардани мӯи сари сарбозон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нашу паҳн гардидааст, мавриди таҳқиқ қарор дод. Маълум мешавад, ки ҳодиса 14 январ аз ҷониби сартароши ротаи гурӯҳи мобилии комендатураи қисми ҳарбии 0215 дар шаҳри Исфара сержанти хурд Муҳриддин Исмоилов рӯй додааст. Номбурда бархилофи оинномаи интизомӣ амал карда 9 нафар наваскарон бо мақсади нишон додани бартарияш ба намуди зоҳирии сарбозони муносибат карда, мӯи сарашонро маҷбуран дар намуди ҳарфҳои к, о, н, и, б, о, д, о, м метарошад ва шаъну шарафашонро дар назди сарбозони дигар паст мезанад. Ин ҳолатро тавассути сержанти хурд Давлатов ба телефони мобилӣ аксбардорӣ намуда, ин аксро 15 июн, яъне баъди адои хизмат ҳамчун воситаи таҳқири низомиён дар интернет паҳн мекунад. 16 июн вобаста ба ҳодисаи мазкур нисбати низомиён Исмоилов ва Давлатов парванда оғоз шуда, ҳоло тафтишот идома дорад. онҳоро ҷарима ба андозаи аз 250 то 919 нишондиҳанда ё 9.5 соли маҳрумият аз озодӣ интизор аст. ёдовар мешавем, ки моҳи апрел ҳодисаи ба ҳамин монанд боз ҳам дар ҳамин ноҳияи Исфара рух дода. дар пайи он як афсару 7 низомӣ аз 9.5 то 11.5 сол ҳабс шуданд. душанбе, пресс-тж